расман муҳориба дар вазни 57 килограмми ACA Анис Ёқубов зидди Сайгид Абдуллаев рӯзи 16 август дар турнири ACA 178 дар Москва. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. ҷангвари вазни нимёна UFC Тони Фергюсон дар муҳорибааш зидди Майкл Киеза прогнози худро дод. биёед суханҳои Элкукуйро гӯш мекунем. ма ба он ҷо баромадам ва ӯро шикаст додан мехоҳам. ма задани ӯро дар стойка оғоз мекунам. ӯ бошад кӯшиш мекунад ки текдаун гузаронад ва ма ӯро нафасгир мекунам. ба монанди дар муҳориба зидди Педи Пимблет. ма бояд намегузоштам ки Пимблет ба по хезад. ма шунида истодам ки чӣ гуна одамон ҳар гуна суханҳои ноҷо мегӯянд, дар ҳоле ки ман хуб медонам ки чӣ кор бояд кард. ман нисбати Майкл Киеза ягон бадбинӣ надорам, аммо ма ба ӯ муҳорибаи вазнин ташкил кардан мехоҳам. ту вақт намеёбӣ ки ҳатто нафас гирӣ. барои ҳамин умедворам ки ту дар формаи хуб қарор дорӣ, гуфтааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Тони Фергюсон зидди Майкл Киеза аллакай шаби 3 август дар турнири UFC Fight Night дар Абу-Даби мегузарад. шаби гузашта топови ҷангвари вазни сабук UFC Дастин дар суҳбат бо журналисти ESPN гуфт ки Хабиб Нурмагомедов либосҳои ҷангии ӯро ки дар UFC 302 пӯшида буд, бо миқдори $30,000 харидорӣ кард. аз рӯи суханони Дастин фонди хайриявии ӯ ин либосҳоро дар ауксион ба фурӯш монданд ва марде ки дар ин ауксион ғолиб шуд ва бояд ки ин либосҳоро мехарид, пул нагузаронид. баъдан Хабиб бо ёрии менеҷери худ Али Абдулазиз бо Дастин ба алоқа баромад ва Хабиб ин либосҳои Дастинро аз 2 миллион рубле зиёд харидорӣ кард. шорти Дастин, футболка, дастпӯшак ва боз дигар чизҳое ки Дастин бо онҳо ба муҳориба зидди Ислам Махачев баромада буд. Дастин хабар дод ки бо ин пулҳо онҳо ашёҳои мактабӣ мехаранд ва ба кӯдакони камбизоат тақсим мекунанд. ва дӯстон, ин рафтори Хабиб боз як маротибаи дигар нишон медиҳад ки чӣ қадар ӯ Дастин Пориро эҳтиром мекунад. ҷангвари бебохти вазни миёна UFC Шарабуддин Магомедов гуфт ки малакаҳои ӯ барои манъ кардани дигар ҷангвари бебохти вазни худ Хамзат Чимаев басанда аст. аз ҳама чизи асосе ки ман медонам ин аст ки ҳатто агар ки ӯ маро афтонад ҳам ягон кори мушкил намешавад. оринҷҳои дастони ман кори худро такрор мекунанд, чӣ гунае ки ҳамавақт онҳо ин корро мекунанд. агар ки ба пушт афтидан дар кор шавад, пас ман ҳатто дар он ҷо ҳамла мекунам, гуфтааст Буллет. хотиррасон мекунем ки Шара Буллетро аллакай шаби 3 август дар Абу-Даби муҳориба зидди Михаил Алексейчук интизор аст ва муҳорибаи онҳо дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ана муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба байни Умар Нурмагомедов ва Кори Сентхаген мешавад. ва дӯстон, рӯзи турнир мо ссилка бепули ин турнирро дар телеграм канали худ мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментарий закрепид шуда. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.